Ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, иштирокчиёни канали Экоҳаёт, мухлисони шабакаҳои иҷтимоӣ ки моро пайбарӣ мекунед. Умедворам ҳамагӣ хуб ҳастед. Боз 2 метри квадрат кирми Калифорния ба Акои Асадулло, ноиби Бобоҷон Ғафуров, деҳаи Сонғор, кирмаи Калифорния бурда истодем. Акои Асадулло 20 гектар замин доранд, боғи ангур 5 гектар, зардолу, беда, ҳама чӣ доранд, ферми мол ҳаст, мурғ ҳаст, ҳама чӣ худохоҳ ҳамон пораҳои худашон коркар карда заминаи худашонро пурра ба нурии органикӣ таъмин карда, ҳосилнокии заминро баланд барош обро сарф намудан, аком харидорӣ кардан. Барои камера фаромдан аком розигӣ надодан. Иншоалло ҳозир ба вақти сери заминшон рафтем, навор карда нишон медиҳем ба шумо. Хуб, мана ҳамдиёрони азиз, 4 коробка, яъне ки 4 қутӣ кирмои Калифорния бародаро. Мана бо ҳамин гуна зишноктор рафти истодааст. Бинед ҳолатои кирмо чаққон хушуре субсу. Ноиби Бобоҷон Ғафуров, деҳаи Сонғор, Акои Асадулло рафти истодем, ҳозир ҷобаҷо кара метем. Ино ҳамаш обучение ки ту гирифтии худохоҳ, яъне ки омӯзиш ки ту ҷобаҷогузорӣ, фаҳмондадиҳӣ, назорат кардан то натиҷаҳо расондан хизматрасонӣ. Боз як бори дигар ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, омадем ба ноиби Бобоҷон Ғафуров, деҳаи Сонғор ба хоҷагӣ деҳқони Акои Асадулло. Ана ҷоҳоя хушуре кара гуфтагиҳо мо боем тайёр кардагиянд. Ҳозир якум қисми онҷаҳо тайёр кардагишона дар камера маълум бошад. Худохоҳ ҳозир 2 квадрат мепартем, инашам худохоҳ намеши меёро биёрам, бо 2 квадрат дига инҷа мепартем иншоалло. Ана бародаро инҷа чуқуриш 1 метр қариб шо карда тайёр кардагием. Ана озуқа ҳамаш ба дараҷаи олӣ намнок боша, ҳамаша меёр бовардагием. Ҳозир кирмои худамон ҷобаҷо карда қоидавӣ ҷобаҷогузорӣ карда мерем иншоалло. Мана заминҳои якум дафъам нишон дода будем. Беҳад калон. Ана бародарони азиз, 100% ҳамаша кирмои ҷобаҷо карда додем Акои Асадулло. Акои Асадулло сифати хизматрасонӣ кор ҳамаша бар фаҳмонда диҳад мардумро иншоалло. Ягон камбуди аз тарафи мо шуда бошад, агар камбуди боша ҳамаша гӯяд кун. Камбуди надидиям шукур беҳтар, беҳтарин манба маъқул. Фикрам ба зиён намекашем. Мехоҳам ки ҳама аз ҳамин соҳа гирифта кирмои кор фаҳмуда заминашонро ҳосилхез кунану хароҷоти дигар зиёдатӣ накунанд. Асадулло ако, ҳамин хизматрасони мо зичноки кирмҳо оварда ҷобаҷо кардан, ҷойро тайёр кардан, озуқаро ҳамаша мувофиқи стандартҳои худмо тайёр кардан, ҳамаш қоидавӣ сифати хизматрасони мо назм мекунем, маҳсулот ҳамаш тавсия мекунед мардумро. Тавсия метиҳам беҳтарин. Аввалаш ман худамро махқул шуд ин коро. Шумо розиме ако хизматрасони мо? Ман яку ба ҳазор розӣ. Маблағи додагитонро розиме ако шумо? Розӣ. Саломат бошед.